салом алейкум ҳамватанони азиз, номи ман Аюб. Бале, Аюб юрист. Ба ҷое ки и хоина бубурам биган Исоқов Аюб, 1 сол мешавад. То гапои мо норозӣ ҳастӣ. Кадом гапои мо норозӣ ҳастӣ? Биё гап занем. Байни як аса бидурорем, ранги дига миллату хашу гап занем. Ман гап занам, гапма пули худ бизанам. Шумо гап занем, бо мардум савол мон бита. Шумо не. Исоқов Аюба барое ки пишти падарша гирифт, падарш наркобизнес, бурда маҳкамаш кардам. Муҳаммад Иқбол, не только ты, Муҳаммад Иқбол, ҳамаи шуморо гуфтесам, хоино. ватсапи ма ҳама медонам. соатои 1 шав занг назанен, ранги суслик, ақорат накунен, ранги одам. Чизе ки мехоҳен, ман худам роитон мекунам, ман худам гап мезанам. Як кто такой? Публично. Бимбараст, далбайо. Ман диплом защита кардаги ҳастам. Кусок ти гавно, син сатана. Айб шама намедонед. Бимбараста. Исоқов Аюб до конца зиди коррупсия, зиди наркотик хоҳад зад. Муҳаммад Иқбол, ту бигӯ ман қағозое ки тура роид мекунам, характеристикое ки роид мекунам, ман гиҷо кор кардагиам, ман гиҷо дамешам, ҳамаша мегӯм. чизе ки мехоҳӣ ман роид мекунам. Муҳаммад Иқбол, маро мегам, тура ҳеч ка намегам. тура дасте далбаёбе ки просто занг мезанам наркомано, ай пешон чизо ман гуфтесам. ҳамин хел аст. насиб бошад пага ҷавоби минбар даст. хеле аз видео хубе аст. барои Эмомалиам гап задаги ҳастам. барои далбаёбе ки дидесен, як хай пага насиб бошад ози гап назанем, интересни мешавад. дӯстони азиз, Муҳаммад Иқбол, фейсбук да, ютуб да, аризае ки ман дар прокуратура кардаги ҳастам зидди муфаттиши пешинаи шаҳри Ливакан, марамат қабул кардаги, кадом рӯз қабул кардаги, ҳамаша аст. ҳамаша мемонам, паҳн мекунам, бихон. иша бовар намекунӣ ки худат навиштӣ. айбдоршавандаи дар дасти ман. Ман факт далелш қати гап мезанам ки Исоқов Аюба барои наркотик суд кардаги нестам. факт далелш қати. барое ки бимбара о одаме ки барои наркотик маҳкамаш мекунам. ман против ҳастам ки именно барои наркотик 25 сол метам. Смертный казнь. Смерть. барои наркотик, барои педофилӣ, смерть. Смерть. айбдоршавандаи ман ҳамаша паҳн мекунем, дар сайти интернет тамошо кунем, бихонем. Муҳаммад Иқбол, тай ман бахшиш напарс. ман ба ҷои ту бошам, мебурам ай мардам, мегӯям ки ман барои Исоқов Аюб дигар гап ман не то гап задам. мебахшен. хоино 4000 ки мегӯй ку, хай ман як камтар хато кардам. дӯстони азиз, касе ки тамошо кард охирон эфири маро, бахшиш. Муҳаммад Иқбол, дар ин дунё мард чидан накор аст. мард. мефаҳмӣ? публично. как будто ман тамом изо хаб до конца хоҳам рафт. до конца. ман гуфтам ки пома ман бояд дар қиртиқи кабирӣ бояд бимонам. кабирӣ худо бигӯяд ки дасти внутренний делай ҷумтои со набағалта. суслик соатои 1-2 рӯз пеш, соатои 1 шав занг зад. бимбаре нависа, як мардаки калон. ту маро бибинӣ, меринӣ. ту як ғусл ҳастӣ. мефаҳмӣ суслик? ман як телеграммада гапма ҳаст. гуфтамаш ки ман охиронои моҳи январда Европада мешавам.